салом дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Бас аст дигар тавсифи Роналду Месси. Инҷо нафари дигар будааст сартози футбол. Ҳамлагари Бавария ва мунтахаби Полша Роберт Левандовски беҳтарин нишонзан дар соли 2019 гардид. Ба иттилои сарчашмаҳои хабарӣ сар аз 1 январи соли 2019 Левандовски бо пираҳанҳои бошгоҳи Бавария ва тими миллии Полша ба задани 54 гол дар 59 бозӣ даст ёфтааст. Мақоми дуюмро аз рӯи ин нишондод ҳамлагари Барселона ва якачини Аргентина Лионел Месси бо 50 гол дар 58 вохӯрӣ ишғол кард. Ба сегонаи беҳтаринҳо бошад футболбози хатти ҳуҷуми Парис Сен-Жермен ва мунтахаби Фаронса Килиан Мбаппе шомил шуд. Дар соли 2019 Мбаппе 49 маротиба ба майдони сабз баромада 44 гол ба дарвозаҳои рақибон задааст. Левандовски аз соли 2014 инҷониб дар ҳайати бошгоҳи Мюнхенӣ ҳунарнамоӣ мекунад ва футболбози мазкур бо ин даста 5 маротиба унвони қаҳрамониро дар Олмон ба даст овардааст. Мебахшеду, лекин Роналду дар ин феҳрист нест. Ман мутмаинам ки Реал барои аз даст додани Ашраф Ҳакимӣ пушаймон аст, чун футболбози Боруссия Ашраф Ҳакимӣ дар рақобат бар муқобили дастаи Лейпциг ки мусовии 3-3 хотима ёфт, рекорди нав дар таърихи Бундеслига гузошт. Дар яке аз ҳолатҳо муҳофизатгари 21-солаи марокашӣ суръати худро ба 36.12 км дар 1 соат тез кард ки дар таърихи мусобиқоти мазкур бо чунин ҳаракати тирвор касе натиҷа нишон надода буд. Ашраф Ҳакимӣ бо Боруссия аз Реал ҳамчун футболбози иҷора омадааст ва ӯ бояд то соли 2020 дар Дортмунд боқӣ монад. Дар баробари суръати тези доштааш футболбози марокашӣ дар Лигаи Чемпионҳо ба дарвозаи Интер 2 гол ба самар расонид. раҳбарияти Боруссия ҳадаф доранд ки барои як мавсими дигар ин муҳофизатгари марокашии Реалро дар Олмон нигоҳ доранд, вале мадридиҳо бошанд бозгашти ӯро ба даста бесаброна интизоранд. Сармураббии Ливерпул Юрген Клоп норозигии худро нисбати ҷадвали баргузории Премер-лигаи Англия дар рӯзҳои маъруф бо номи Boxing Day баён дошт. Баргузор намудани бозӣ дар рӯзи 26 ва боз 28 ин ҷинояткорист. Ҳарчанд ин хуб нест, вале ҳақиқат аст. ҳамаи онҳое ки мегӯянд ин кор дуруст нест, вале аз ҷой бар намехезанд. Даркашон мекунам. Барои чӣ бояд дастаҳо аз як бозӣ то дидори навбатӣ 48 соат истироҳат накунанд? Мусаллам аст ки мо ҳар гуна ки мехоҳем ҳамон гуна ҳарф мезанем, аммо касе аз ин гуфтаҳо хулоса намебарорад. ҳамасола ин барои мураббиёне ки дар бозиҳо ширкат мекунанд як чиз аст. илми варзишӣ то ба ҳол қудрат ва тавоноии онро надорад ки ин мушкилотро ҳал кунад, зеро организм барои дубора кор карданаш ба танаффус ниёзи бештар пайдо мекунад. мо пурра ин иқдомро инкор мекунем, гуфтааст Юрген Клоп. маҷалаи испании АС нусхаи рамзии дастаи тамоми давру замонро пешниҳод кард. Дар хатти дарвоза дарвозабони машҳури шӯравӣ Лев Яшин қарор гирифт. Яшин дар таърих ягона дарвозабоне мебошад ки соҳиби туби тиллоӣ гардидааст. ҳамзамон ҳамлагари португалӣ Криштиану Роналду ба ин ҳайат шомил нагардидааст. ҳайати дастаи рамзии тамоми давру замонҳо аз нигоҳи нашрияи АС чунин аст. дарвозабон Лев Яшин, ҳимоятгарон Кафу аз Бразилия, Бобби Мур аз Англия, Франс Бекенбауэр аз Олмон, Пауло Малдини аз Италия, нимҳимоятгарон Йохан Кройф аз Ҳолланд, Зинедин Зидан аз Фаронса, Диего Марадона аз Аргентина, Алфредо Ди Стефано ки шаҳрвандии 3 мамлакатро дошт ки онҳо Аргентина, Колумбия, Испания мебошанд, ҳамлагарон Лионел Месси аз Аргентина ва Пеле аз Бразилия мебошанд. ҳамлагари аргентинии дастаи Барселона Лионел Месси барои сазовор ва хотирмон пешвоз гирифтани соли нави мелодӣ ба зодгоҳ шаҳри Росарои Аргентина баргаштааст. бо аҳли оилаи хешу дар манзилаш арча орову торо дода бо либосҳои идона акси хотиравӣ гирифтааст. аксҳои ӯ ва фарзандону завҷаашро дар саҳифаи шахсии Инстаграм Антонелло Ракуццо дидан мумкин аст. Месси феълан дар истироҳат буда мебоист то давраи омодагӣ ба даври 19-уми чемпионати Испания ки бар муқобили Эспаньол бозӣ доранд баргардад. Аммо гуфта мешавад ки ӯ рӯзи баргузории вохӯрӣ 5 январ ба Каталония бармегардад. ба ҳамин тамом то барномаи дигар хайр.